ҷоизаи Нобел дар бахши кимиё дар соли 2021-ро Беньямин Лист ва Дэвид Макмиллан соҳиб шуданд. Беньямин Лист дар пажӯҳишгоҳи Макс Планк дар риштаи таҳқиқи ангишсанг дар Олмон ва Дэвид Макмиллан дар донишгоҳи Принстони ИМЕА фаъолият доранд, навиштааст РИА Новости. Соли гузашта ҷоизаро дар бахши кимиё Эммануэл Шарпанте ва Дженнифер Дудна барои коркарди усули таҳририи геном соҳиб шуда буданд. ҳафтаи Нобел 2 рӯзи қабл оғоз шуд. Тибқи анъана нахуст барандаҳои ҷоиза дар бахши физиология ва тиб эълон шуданд, ки соли равон Дэвид Ҷулиус ва Эрден Патапутян мебошанд. онҳо ба таҳқиқи он машғул буданд, ки чӣ гуна организмҳои зинда ҳароратро эҳсос мекунанд. 5 октябр Сюкуро Манобе Калоус Хаселман ва Ҷорҷио Паризи ғолибони бахши физика эълон шуданд, ки имкони инсониятро дар бахши низомҳои мураккаб васеъ намуданд. ҷоизаи Нобел барои пажӯҳишҳои бузурги илмӣ, ихтирооти нодир ва санъ ва фарҳангу рушди ҷомеа тақдим мегардад. Дар маҷмӯъ 6 ҷоиза мавҷуд аст, ки то ҳол ғолибон дар бахши тиб, физика ва кимиё эълон шуданд. Барандаҳо дар бахши адабиёт 7 октябр, барои барқарории сулҳ дар ҷаҳон 8 октябр ва бахши иқтисод 11 октябр муаррифӣ мегарданд. ҷоиза ба номи бунёдгузораш Алфред Нобел номгузорӣ шудааст. соли равон маблағи ҷоиза ҳудуди $1.2 миллион ташкил медиҳад.